Салом алейкум варуда. Ва алейкум салом. Хуби тенҷа ка? Мешаварам, асуди худо тенҷа. Иншаллоҳ ки бегаҳ вунуку ва душанбе самолёти Ютер билет дория? Бале, бале. Билета чанд қа пеш харида буди акаҷон? Билета 15 рӯз пеш гирифтим 13600 сум. 13600 акиҷо ка? Ҳам Москва 2750 сум коронавирус. Дар ҳами аэропорт ина бародаро бинан ки ҳами даруни аэропорт будган ҳама як дуруни аэропорт ҳама тен саат пӯйз ягон гап хабар нестай. Иншаллоҳ ҳама тугра. ҳама саат пӯйза мақсад ки ҳами даруни аэропорта ина одамо истодаган дихтир спордестиан пеш ҷа маҳкам буд терминали деда буд у тарафда будак ҳозир дар даруни аэропорт ҳастам метавонанд ки биён спокойно бисپоранд ва ягон қинди дошт дихтир спориш ёки Не ҳама саат пӯйз дар ҷамеъ штрихкода пур мекунӣ 2750 сум меспорӣ. Метро штрихкода метатад 2 саат пас ковид тайёр мешава мегирад. анализ мегиранд ай диниву айда гӯшқова Не, не, о гӯшқова қатия. ай не хали барои мардуми ғариб муҳоҷиро ягон чӣ намегӣ? барои муҳоҷиро кадоме ки дар ҳамҷои худованд нигаҳбонтон бошад дар ҳаққи мусофирое ки парвоз мекунанд ба ватан дуогӯ бошед. худованд нигаҳбон лайка фаромӯш накунед. Бошед. Салом алейкум акаҷон. Алейкум ассалом. Акаҷон иншаллоҳ имрӯз внукова душанбе билет дорем. Самолёти Ютер. Билета чанд қа пеш харида буди акаҷон? 2 ҳафта пеш. 2 ҳафта пеш акиҷо ака? Чӣ гирдум ҳадос. Ай авиакассои метроам. Чанд қа хариди ака? 13300. 13300 рубл. Ва духтар шами аэропорт худаш дастгир буди ака? Чанд сум? Духтарша 3200. Якним соаташ дастгирди барои ки агар 2 соаташ бошад 2750 рублай, якним соаташ қиматтар аст. Ман 2 соаташ. 2 соаташ дастгирди. Хал бо мебинем чанд сумай барои мардуми ғариб барои муҳоҷиро ягон сухан надори ака? Ва хуб бод бошанд. Гап равшан саломат бошанд. гап нест акаҷон роҳи сафед бошед. Ассалому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама мардуми ғариб. дар аэропорти внукова қарор дорем. бисёриётон гуфтанд ки аэропорт внуковаро видео кунем омадем. чӣ хел ки медоне аэропорт внукова Москва душанбе фақат самолёти Ютер парвоз мекунад ва хостум дар бораи билетҳо аввал як камтар маълумот бутум баъд дар бораи проверка, дар бораи депортатсия ва так нашуд проверкаш гап занем аввал ки ҳамаи аэропортода проверка ҳаста. гуфтем гапо ки агар ки проверка кардан ё қатиш гап мезанӣ ё ки штраф месупурӣ. ва нашуд депортатсия сабаби бисёр одаморо депорт мекунанд. кадом сабаб? сабабе ки штраф бисёр дошта бошанд. ҳамин одамое ки штраф бисёр доранд аввалира депорт мекунанд. ва так ҳастанд дар байн одамое ки документ надоранд ки мераванд запресшон намекунанд. ҳамин гуфтем гапо ки бисёрш документ надоранд мераванд штрафам надоранд депортшон намекунанд. хай ба ҳар ҳол бо ай тақдиршон мебинанд. билетҳо Москва душанбе Сомонаир ёки Ютер ёки Айжуковский Урал компания агар дастсрочнида бигиранд ай 18 то 20-21 ҳазор меёванд. агар ки заррани бигиранд ай 12 то 16 ҳазор Москва душанбе. агар кулоб бошад кулобам дастсрочнида қиматтар меёванд ки 14-15-16 ҳазор. агар ки заррани бигиранд 12-12.5 13 ҳазор то душанбе хуҷанд то моҳи март омадагай кулоб бошад то охири декабр. хуҷандам ранги душанбе 12-12.5 агар барвақт бигиранд ба моҳи дигара дастсрочнида то 18-19-20 ҳазора меёванд. ӯзбекистонам ҳастаи шаҳроеш ки мақсад 8 ҳазор ташкент ҳастаи 8 ҳазор 9 ҳазор 10 ҳазор бисёриёш бебагажанд. общем ҳисоб сукунии худаш чемавида прямой худтар меғалта ва ай тоҷикистон омадан гав намезанед меган ҳастанд билетҳо агар ки дастсрочнида бигиранд ай 25 то 30 ҳазора арзонаш ҳамин 24-23 ҳазора ай Москва ки самолёти Ютер ҳасте ки внукова парвоз мекунад, Урал ҳасте Жуковский парвоз мекунад, Сомонаир ҳасте ки Домодедово парвоз мекунад. баъд нашуд духтурспорӣ мегӯянд бисёриё Урала қати Ютер перепутат кардан. Ютер ҳама месупора ҳар як одама проверка мекунанд. духтурша
паспортча нишон мета билетча мебинам, баъд сар метавонад. Урал компания боша, кадом шаҳри Россия боша, кадом шаҳрш ки боша, насупорӣ мешава вақте прямой рейс боша. Вақте ки Урал Ташкент шид, супоридан дакора. А так барои кӯдакон мегӯем, ҳар як самолёт функсияи худша дорад. Майра агар бигирем, то 2 сола 600 рубл мегирад, 2 сола боло кишид, то 11-12 сола 50%. 12 сола боло кишид, ранги одами возростлӣ мегиранд. Ай Тоҷикистон омадан кӯдакода мумкин нест айни замон чиқали ки гуфтан то 15 сентябр, яъне ки ҳамара ваксинатсия от полиомиелита мекунанд то 15 сентябр. Вақте ки мисол бигем чиқали ки ҳам кӯдак омаданай баъде ки ваксинатсия кардан 2 моҳ баъд метавонад ки билет бигира биёя. А так ҳозир мумкин нест. Ай тараф рафта метавонад, не ки аю тараф омадан барои мо беҳуда билетона нахарем ки мегардуна месӯза. А так насчёт возвращени прямой рафта метавоне пересадка қати не через Узбекистон не. Бо саволо боша номеро дар комментария ҳаст, телефонтоне ҳатман ҳаракат мекунем ки ҷавоб диҳем. Кадом ки дар раҳи дур боше иншаллоҳ нависе дар WhatsApp занг зане билетотонам мегирем боше.